Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Як информатсияи нава ба маълумоти шумо мерасонем ва баъдан комментарияҳоро мехонем. Ҳамин нафарҳое ки маро тамошо кардесен, аз ҳамаи шумо як хоҳиши бародарона. Барои дастгирӣ кардани канали мо ҳамин комментарияро бубинен, як номери WhatsApp закрепит кардаги бидроен дар ҳамон номери WhatsApp салом бинависонен, сохранитиш кунен ва шумо соҳиби 70 дона подарка мешавед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо дар як минтақаи дигари Федератсияи Русия таксиронии муҳоҷиронро манъ намуданд. муҳоҷирон дар вилояти Томски Федератсияи Русия аз ҳаққи кор дар такси, нуқтаҳои фурӯши истеҳсоли ғизо ва соҳаи маориф маҳрум карда шуданд. тақрибан 5-ум ё 6-ум шаҳри Федератсияи Русия мебошад ки аллакай қарор бурвардесиянд нафарҳое ки ба ҳайси ронанда кору фаъолияти таксӣ мекунанд, коршона манъ кардесиянд ва аз ҷумла муҳоҷироне ки дар бозорҳо ба фурӯши ғизоҳо машғул буданд, дар Томск иҳорам низ манъ карда шуд. раиси вилояти Томск Владимир Мазур дар паёмрасони Телеграм иттилоъ дод, ки ин тасмим дар комиссияи ба иштироки бевоситаи намояндагони ақалиятҳои миллӣ гирифта шудааст. ҳамин тариқ шаҳрвандони хориҷӣ аз 1 ноябри имсол ҳақ надоранд дар соҳаҳои истеҳсоли маводи ғизоӣ, ғизопазӣ, савдои чакана, таксӣ, тиҷорати меҳмонхонаву тарабхона, интихоби кадрҳо, таъмини амният, таҳсилоти миёнаву олӣ, тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш бо патент кор кунанд. қаблан хабар дода буданд ки дар сеяки минтақаи Русия ҳатто дар нимҷазираи Крим низ фаъолияти муҳоҷирон маҳдуд карда шуд. яъне ки чизҳое ки мо номбар кардем шурӯъ карда аз 1 ноябри анаҳамин соли 2024 кору фаъолияти муҳоҷирон дар анаҳамин бахшҳо манъ карда мешавад. ин қарорро раиси вилояти Томск аллакай қабул кард ва нашр карда гуфтанд офитсиална. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, акнун комментарияҳои шуморо хонда ба саволҳо ҷавоб мегардонем. як кас нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. дар ин момент патента продлит карда мешавад, чӣ документ дар кор бошад? барои продлит кардани патент бе гузаштани граница шумо агар ки трудовой договор дошта бошед, бале мешавад. Мансур нависонда ассалому алайкум акаи Сорбон. ҳар нафаре ки суханҳои қабеҳ менависонад аҳамиятшон нате, мо шуморо мефаҳмем. бародари азиз ва гиромӣ қадр, мо ҳеҷ каса аҳамият наметиҳем ва худованд шоҳиде ки ба ҳеҷ кас ноҳурматиро намекунем ва сухани гандашон намегӯем. ҳаволашонро ба худо месупорем. тамом. як каси дигар нависонда акама кредит доштам 9000 ма бирам мегардонам. дар ҳолате ки аз Тоҷикистон ба Россия рафтана дар назар дошта бошед, ҳамин қарзҳоро ҳам ҳозир тафтиш кардесиянд, ба ҳамин хотир ҳар кредитай ё ки ҷаримае пардохташ кунед. ҳакимов нависонда салом акаи Сорбон. як саволи мада срочна ҷавоб медодем. додари ма якум бор ба Русия меояд. аз аэропорти Шереметова гардондам. гуфтиянд шумо метавонед ба дигар шаҳрҳои Русия биред, кор кунед. то 6 моҳа шумо дар Москва подмосковӣ мумкин нест гуфтиянд. ҳамин дуруст аст? илтимос ҷавоб гардонед. ҳар чизеро ки дар аэропорт коркунои аэропорт тасдиқ карда бошанд ва чизеро ки гуфта бошанд, сухани ваё 100% дуруст аст. мақсад ки ягон чиз причина шидагие ки ҳамин хеле гуфтагиам. як кас нависондаи бародар, ҳамин гапҳои ту ҳамаш дурӯғ ай. ман омадам Москва, ҳеҷ гап нестай, ранги пешинай, ҳамаш 100% ай. худованд куна ки ранги пешина бошад ва мо нагуфтем ки ягон гап ай. аз бемафкурагии баъзе нафар баъд ҳамин хели комментарияҳо менависонем. як каси дигар нависонда ассалому алайкум. дар бораи отпечатка пальца маълумот медодед. ман Москва рафтанем. отпечатки ҳатмӣ супоридам ё ин ки не? агар зарур бошад мегуфтем. дар куҷои душанбе супорем? ганда савол онда ответ жда дорам. пешакӣ раҳмати калом. ин барои манфиати худтон мебошад. чунки агар ягон нарушение дошта бошед ё мисол запрет дошта бошед, шумо ҳаққи ворид шидан ба Россияро надошта бошед, агар шумо дар инҷа вақте ки отпечатки меспоред, ба шумо ҳамаша мегӯянд ки мақсад агар ки мумкинтон набоша рафтан, сарсону саргардон шида билет гирифта намеред. як кас нависондаи Сорбон аз умрат баракат ёбӣ. ман ҳамаи намоишҳоро мебинам. 100%. саломат бошеду бошем. зинда ва сарбаланд бошед нафарҳое ки тамошо мекунед ва мотиватсия метиҳед моро. Шуҳрат Мирзоев нависонда ассалому алайкум брат. ман патента супоридам, оли нагирифтам.
بگیریم دیگر شهر بریم оформить кардан метонем. یعنی که مثال اگر شما از شهر مسکو پاتنت گرفتگی باشین و بگین که در دیگر شهر فدراسیای روسیه شما دا اجازت میتین که با همون پاتنت کار بکنین یا اینکه نه متاسفانه نمیشود. شما در هر جایی که کار میکنین رجیستراسیون و پاتنت شما باید که از همون شهر دسترس شدگی باشد. برادران عزیز و گرامی قدر، نواری امروزه خدمات جانباز میکنیم. تا ویدیوهای دیگر خداوند همه ما و شما را نگهبان باشد.